Ассалому алайкум. Имрӯз 15 фактҳои аҷоиб дар бораи одам. Рафтем. Якум. Дили одам то охири ҳаёти худ метавонад 182 миллион литрро мисли насос качад кунад. Масалан, насосҳои овое ки иси дигас овора качад карда иси мегиранд. Ҳамухе. Дуюм. Дили зан тарсончактарай, чем ай дили марда ва дили зан тез метарса. Сеюм. 3/10 ҳиссаи ҳаёти одам аз хоб иборат аст. Яъне аз 100%, агар хато накунам, 35% умри мора хоб мегирад. Ва чорум. То охири ҳаёти худ одам метавонад 1500 триллион бит информатсия дар худ дошта бошад. Яъне ки то охири ҳаётша 150 триллион бит информатсия дар сарш места. Як бори дига такрор. 150 триллион бит информатсия. Панҷум. 80% гармии дар бадани одам сар ба бадани одам медиҳад. Чихе? Ҳаму гармие ки танаи мо мегирад, танаи мо гармай, ҳаму 80% сари мо ба ҳаму медиҳад. Шашум. Дар организми одам на камтар аз 700 ферментҳо мавҷуданд. Ферментҳо. Ҳафтум. Одам якумин мавҷудоти зинда мебошад ки бо пушт хоб карда метавонад. Яъне дигар ҳайвонҳо бо пушт хоб карда наметавонанд, танҳо одам ба пушт хоб карда метавонад. Ҳаштум. Дар тамоми ҳаёт мӯи сари одам метавонад то 725 километр дароз шавад. 725 километр то охири умртан мешуда мӯи сар дароз шавад. Нуҳум. Ҳангоми ҳамаи бактерияҳои дар бадани одам буда 2 килограмм вазн доранд. Даҳум. Ҳангоми буса бо даҳон аз зану мард, бусаи зану мард аз ин ба дигараш метавонад 278 намуд бактерияҳои зараррасон дохил шавад, ки аз ин бактерияҳо 95%-аш бактерияҳои зараррасон мебошанд. 11. Дар тамоми ҳаёти одам рӯи одам метавонад 1000 маротиба ранги худро иваз кунад. Яъне метавонад сафед, сиёҳ, сирх ва 1000 маротиба иваз мешавад. Хай мумкин шава 1000 маротиба иваз. 12. Дили одами калонсол 240 то 260 грамм вазн дорад ва мегӯянд, ки дили одам чени мушташ мебошад. 13. Одами миёна метавонад дар 24 соат 23000 бор нафас кашад. Яъне нафас мекашад. 23000 бор нафас мекашад. Яъне ҳамхели 23000 бор. 14. Одами миёна дар як рӯз то 4800 ҷумла мегӯяд. Яъне гап мезанад. 4800 ҷумла. Ва охирон 15. Мард бо зан зинокунӣ дар як сол. Мисол олимон муайян карданд, ки як мард то охири умрашро то
4239 маротиба зино мекунад. ва ин буд бародаро 15 фактҳои аҷоиб. маҳқул шуда бошад подписатся, лайк ва ҳамин гуна видеоҳо ба шумо маҳқул шуда бошад дар комментариҳо нависед. Канали нав аст, бародаро дастгирӣ кунед ва дар канал ҳар моҳ конкурс мешавад, конкурси пулакӣ барои подписчикомон ҳамиқа зиёд шид, ҳамиқа конкурс бисёр мешавад ва бародаро боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.